салом дӯстон, хушомадед ба шабакаи биография филм. имрӯз мо дар бораи сабаби марги рэпери ҷавон Эдибек Набиев ё худ бо тахаллуси Степа ҳарф мезанем. афсус ки бисёр ҷустуҷӯ кардаем, аз сабаби ин нафаре ки аз дунё гузашт маълумот пайдо карда натавонистем. рэпери ҷавони тоҷик Эдибек Набиев, ки дар байни мухлисони рэп бо тахаллуси Степа маъруф буд, рӯзи 5 июни соли 2022 дар шаҳри Москва вафот кард. ӯ ҳамагӣ 21 сол дошт. бисёре аз ситораҳои рэпи тоҷик аз марги Степа дар чунин синни ҷавонӣ изҳори андӯҳ карда ба наздикону мухлисонаш ҳамдардӣ баён карданд. дар бораи сабаби марги Степа маълумоти аниқ ҳанӯз дастрас нашудааст. танҳо яке аз дӯстонаш хабар дод, ки гӯё субҳи 5 июн дар яке аз фурудгоҳи Москав лифт Степаро пахш кардааст. бино ба нақли ин дӯсташ, лифт аввал як поёвозхонро пахш кардааст, вале вақте ки ӯро аз зери лифт берун кашиданд, Степа аллакай ҷон дода буд. сабаби зери лифт мондани ӯ маълум нест, ки оё ӯ дар он фурудгоҳ кор мекард ва ё тасодуфӣ барои ягон харид ба он ҷо рафта буд. бино ба иттилои пойгоҳи мусиқавии Овозрӯ, Степа дар донишгоҳи забонҳо дар риштаи забони англисӣ таҳсил мекард, киноро дӯст медошт ва ҳамчунин ба варзиш машғул буд. бархе клипҳои Степа дар YouTube аз 1.5 миллион зиёдтар тамошобин ҷамъ карда буд. Степа ҳамин тавр дар батлҳо низ сабқат мекард, ки хеле фаъол буд. азизон, барои ин рэпери ҷавон мо дуо мекунем, ки ҷояш аз ҷаннат бошад. шумо низ дуогӯ бошед.